дар доираи бозиҳои даври аввали марҳилаи гурӯҳии Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё бошгоҳи Истиқлоли Тоҷикистон бо дастаи Ал-Раяни Қатар андари майдони рақобат шуд. вохӯрии дастаҳо дар шаҳри Риёз доир шуда бо ҳисоби 3-2 ба суди футболбозони Ал-Раян анҷом ёфт. бо голи зебоӣ ба самар расонидаи Шаҳром Сулаймонов дар дақиқаи сеюми бозӣ футболбозони мо ҳисобро боз намуданд. дар ин зарбаи нишонрас Муҳаммадҷон Раҳимов ирсоли головар сомон дод. با اشتراک نیم محافظتگر دسته استقلال شهرام سلیمانوف бо гузора шудани 5 дақиқа Ёсин Браймӣ аз як ҳолати стандартӣ истифода бурда натиҷаро мусовӣ кард. дар идома ҳам ба футболбозони тими Ал-Раян муяссар шуд ки дар дақиқаи 44-уми бозӣ бо голи Йохан Боли ба танаффус бароянд. дар қисми дуюми вохӯрӣ Муҳаммад Исоев легионери узбек аз ҳайати бошгоҳи Истиқлол тавонист ки натиҷаро мусовӣ 2-2 кунад. дар задани ин гол Шервони Мамадшоев нақши калидӣ бозид. футболбози 28-солаи Кодивуарӣ дастаи Ал-Раян Йохан Боли дар дақиқаи 71-уми бозӣ бо истифода аз зарбаи кунҷӣ маротибаи дуюм тӯбро ворид дарвозаи Рустам Ятимов кард ва ғалабаи тимашро таъмин намуд. бояд қайд кард ки шогирдони Виталий Левченко дар ин дидор дар хатти ҳимоя нисбати рақибон заифтар бозӣ карданд. бозии навбатӣ бошгоҳи Истиқлол рӯзи 11 апрел бо дастаи Ал-Шарҷаи Амороти Муттаҳидаи Араб дар назар аст. дар бозии дигари марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳои Осиё дар гурӯҳи А тимҳои Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ ва Ал-Шарҷаи Амороти Муттаҳидаи Араб ба ҳам омаданд. ин рақобат ба суди бозигарони дастаи Ал-Ҳилол бо ҳисоби 2-1 хотима ёфт. ҳисоби диддорро дар дақиқаи 5 футболбози дастаи Ал-Ҳилол Солеҳ Ал-Шеҳрӣ аз зарбаи ҷаримавии 11-метра боз намуд. дери нагузашта аз дастаи Ал-Шарҷа легионери узбектабор Отабек Шукуров бо голи задаи худ таносубро барқарор намуд. бо ҳамин натиҷа 1-1 футболбозон ба танаффус рафтанд. дар қисми дуюми бозӣ Мишаэл Ришард Оливера аз ҳайати дастаи Ал-Ҳилол ба задани голи ғалабаовар мушарраф гардид. ҳамин тариқ баъди бозиҳои даври якуми марҳилаи гурӯҳӣ дар гурӯҳи А бошгоҳи Ал-Раян садрнишини ҷадвал гардид. дастаи Ал-Ҳилол низ 3 имтиёз гирифт ва мақоми дуюмро ишғол намуд.